муовини додистони кулли Тоҷикистон Мирзо Амон Рофизода хабар дод ки интизор меравад рӯзҳои наздик парвандаи латукуби Мадина Муҳаммадҷонова ки сару садои зиёдеро дар ҷомеа ба бор овард ба додгоҳ ирсол шавад. Ном бурда дар бораи ҷузъиёти бештари парванда маълумот надод, танҳо илова кард ки парванда аз ҷониби раёсати тафтиши парвандаҳои ҷиноятии махсусан муҳими Додистони Кул мавриди тафтиш қарор дорад ва рӯзҳои наздик ба додгоҳи ноҳиявии тобеи парванда эҳтимолан додгоҳи ноҳияи Сино ирсол мешавад. ёдовар мешавем ки Мадина Муҳаммадҷонова 25 августи соли равон ғайб зада баъди 14 соат бо ҷароҳатҳои вазнин ба бемористон интиқол ёфт. қазияи Мадина Муҳаммадҷонова ки беш аз 2 моҳ боз дар кома ҳаст дар ҷомеа сару садо бапо кард. Пизишкон мегӯянд эҳтимол ӯро нафасгир карданд ва аз нарасидани ҳаво мағзи сараш осеб дидааст. охири моҳи октябр фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ ба унвони раиси шаҳри Душанбе Додистони Кул ва вазири корҳои дохилии Тоҷикистон муроҷиатнома навишта хостори одилона тафтиш шудани парвандаи Мадина шуданд. Рустами Эмомалӣ парвандаи Мадинаро таҳти назорати шахсӣ гирифта бо дастури ӯ Додистони Кул ва вазорати умури дохила ба санҷиши дубораи ҳолати кор оғоз карданд. рӯзи 1 ноябри соли равон Додистони Кулли Тоҷикистон бо нашри иттилоияи расмӣ хабар дод ки нисбати Азиза Давлатова ва шавҳараш Лутфулло Давлатов ки ба латукуби Мадина Муҳаммадҷонова гумонбар дониста мешаванд парвандаи ҷиноятӣ боз кард. аввалӣ барои қасди одамкушӣ ва дуввумӣ барои азобу уқубат ба ҳабс гирифта шуданд.